баъди мавсими ноком якчанд бозингарони Барселона беандеша карданд ки барояшон дар даста будан ба анҷом расид. Аксарияти бозингарон дастаро тарк карданд бо сабабе ки ба онҳо ҳаққи бозӣ карданро дар дастаи асосӣ надоданд. Аммо якчанд бозингарони дигари ҷавон мақсад гузоштанд ки як маротибаи дигар бахти худро санҷанд ва кӯшиш карданд ки билохира имконияти худро пайдо кунанд. Яке аз онҳо ОСКАР МИНГЕСА буд. Муҳофизатгари марказӣ таваллуд соли 1999 ки мавсими 2019-2020ро баҳри шомил шудан ба ҳайати Барселона Б дар дивизиони сеюми Испания сипарӣ мекард. Вай дар ҳамон мавсими 1241 дақиқаро дар майдон гузаронидааст. Вай ҳис мекард ки бо ин ҳама кӯшишҳояш метавонад чизеро соҳиб шавад. Кӯшишҳои ӯ бесамар намонданд баъди он ки Мингеса мавсими навро дар дастаи Барселона Б оғоз кард. Мушкилиҳо бо иллат бардоштани бозингарони хатти ҳимоя, надоштани ҳайати комили муҳофизатгарон ва мушкилиҳое ки Куман ба онҳо дучор омад имконият дод ки Мингеса дар ҳайати асосӣ бозӣ кунад. Дебюти ӯ дар Ла Лига ва Лигаи қаҳрамонҳо ба охири моҳи ноябр рост омад ва то ин дам яке аз бозингарони муҳими даста ба ҳисоб меравад. Дар ҳолате ки ин нашр омода мешуд, Оскар дар ҳайати асосӣ 33 бозиро сипарӣ кардааст ва яке аз бозингарони калидӣ дар тактикаи Куман худро нишон додааст. Инчунин даъват ба ҳайати мунтахаби Испания то 21 соларо дар чемпионати Аврупо соҳиб шуд. Дар ин таҳлили тактикӣ мо мебинем ки Оскар Мингеса аз бозингари сатҳи дивизиони сеюм ба сатҳи бозингари ҳайати асосии дастаи Барселона тағйир ёфт. рӯзи 29 апрел Барселона дар майдони худ Камп Nou бо дастаи Гранада бозӣ дорад. Ҳамон рӯз дастаи каталонӣ метавонад бо сари баланд дар ҷадвали холҳои Ла Лига ба ҷои якум барояд, ба шарте ки Гранадаро мағлуб созад. Дӯстони мо аз Адини Xbet ба ғолибияти Барса боварӣ доранд, аммо ман дар он ставка мемонам ки шогирдони Куман дар якум тайм ҳадди аққал 2 гол мезананд, яъне тотал боши 1.5-ро бо коэффициенти 1,10 гирифта 2000 рубл ставка мекунам. Шумо бошед интихоботро худатон кунед. Ана онҳоеро ки ҳоло регистратсия накардан бо промокоди BARSTG дар аввалин пардохт то $100 бонус интизор аст. Ссылкаи бози дар комментария. Имкониятро аз даст надиҳед. бо доштани қадди 184 сантиметри худ ӯ барои муҳофизатгари марказӣ будан чандон қомати баланд надорад. Вай бисёр ҳушёр, тезсуръат ва айёр аст. дар вақти бозӣ кардан ҳамчун муҳофизатгари канори рост вай мушкилӣ бо вингерҳои баландсуръатро дорад. Он барои бозиҳои Ла Лига муҳофизатгари хуб аст, аммо на то он дараҷае ки ҳамлагарон аз вай ҳарос кунад. Инчунин на чандон хуб дар қабати дуюм бозӣ мекунад. Мингеса бозингари омӯхташудаи хуб ва боақл аст. дар давоми бозӣ кардан дар ҳайати асосии даста аз ӯҳдаи ҳамаи вазифаҳои дар назди худ буда ба хубӣ мебарояд ва мутобиқшавии хеле ом зуд барои ҳар як даъвати нав мебошад. ба ғайр аз он ки бозӣ ва тактикаро хуб мефаҳмад, ӯ соҳиби ягон намуд хислати ғайриоддӣ ва сустӣ нест. бо назардошти тактикаи бозӣ бо се муҳофизатгарони марказӣ, мавқеи қуллай барои Мингеса ин муҳофизатгари марказии канори рост ҳисобида мешавад, чунки айни ҳол вай на он қадар муҳофизатгари боқувват барои бозӣ дар маркази муҳофизат ва на он қадар босуръат барои муҳофизатгари канори рост аст. бо сипарӣ кардани якчанд бозӣ дар канори рост ӯ сифат ва маҳорати ҳуҷумкории худро хубтар кард. дар маҷмӯъ бо тӯб ҳаракатҳои дуруст мекунад ба хотири дарёфти манфиат аз техникаи худ. дар муҳофизат ӯ фаъол аст ва фишори баландро дӯст медорад. инчунин кӯшиш мекунад ки бозиро пешбинӣ кунад, чӣ гунае ки мо дертар инро дар ин таҳлил мебинем. аммо ба ӯ қудрату дармон намерасад ки дар дуэлҳои ҳавоӣ ва дар ҳолатҳое ки ҳариф бо тӯб бошад. бо бозии ором ва боақлонаи худ Мингеса боварии ҳамдастагони худро дарёфт ва онҳо бо боварӣ дар ҳолати фишор метавонанд тӯбро ба ӯ диҳанд, чунки ӯ аз ӯҳдааш мебарояд. биёед ин қисмати таҳлилро аз заъфияти Мингеса оғоз кунем. вай на он қадар хуб метавонад дар ҳолати 1 бар 1 бозӣ кунад. Мингесаро суръат сустӣ мекунад ки дар муқобили ҳамлагарони тезсуръат хуб бозӣ кунад. ин мушкилӣ водор месозад ки бозии худро мутобиқи ҳолат намояд, то чун ҳолатҳои дарози хеле хубро бартараф созад. суръати ӯ дар масофаи дароз хеле хуб аст, барои ҳамин ӯ баланд муҳофизат намуданро дӯст медорад. барои он ки дар чунин суръат ӯ имкони бартараф кардани ҳолати хатарнокро дорад ва мавқеи заруриро ишғол мекунад. медонад ки муҳофизатгари на чандон хуб аст дар ҳолатҳои 1 бар 1, кӯшиш мекунад ки чунин ҳолатҳоро кам кунад. чӣ хулоса мебарорад баъди оне ки Барселона тӯбро аз даст диҳад. ин баланд пешвоз гирифтани ҳариф ва нагузоштани онҳо ба ҳуҷум рафтан. вай дар майдони муқобили ҳариф ҳимоя мекунад ва 27% корҳои муҳофизатии ӯ дар майдони ҳариф сурат мегирад. дертар мо мебинем ки инчунин хислати ҷойгиршавӣ хеле он баландро дар ҳуҷум дорад. ин гуна мавқеъ ба ӯ имкон медиҳад ки зуд контрҳуҷум анҷом
анҷом диҳад. ин намунаи олии ҳуҷуми мавқеӣ аст ки ӯро дар Ла-Масия омӯзонданд. баъри баргардонидани тӯб ӯ зуд ба қафо бар намегардад. баъди оне ки Барселона тӯбро аз даст дод, ӯ кӯшиш мекунад ки баланд фишор оварда ҷойҳои холибударо пур кунад. нақшаи бозӣ кардан бо се муҳофизатгар ба ӯ имконият медиҳад ки баланд фишор оварда аз қафои худ ҷойи холиро гузорад. медонад ки андастагон он ҷойро пур месозанд. нигоҳ кунед, Севиля ҳамакнун тӯбро ба худ баргардон ва ҳуҷумро муҳофизатгари чап оғоз кард. ба ҷои оне ки Мингеса ба қафо баргардад, баръакс дар нимаи майдони ҳариф баланд фишор меорад ва намегузорад ки Севиля ҳуҷуми худро созмон диҳад. албатта ин на он қадар кори мувофиқ барои муҳофизатгари марказӣ аст, аммо аз тарафи дигар имконият медиҳад ки даста дар муқобили майдони ҳариф бошад. Мингеса бо доштани сифати пешбинӣ карданаш ба даста хеле кам фоида меорад, нигоҳ накарда ба оне ки на он қадар тезсуръат аст. ӯ кӯшиш мекунад ки нагузорад то ки тӯб ба ҳамлагорони ҳариф расад. Мингеса бо ҳисоби миёна дар як бозӣ 4,125 тӯбрабоиро созмон медиҳад ки ин аз 54,4% муҳофизатгарони марказии Ла Лига хубтар аст. шавқовартар аст ки одатан Мингеса бо як расиш тӯбрабоӣ карда ҳуҷумро созмон медиҳад. сари вақт дастаро ба ҳуҷум мебарорад то он даме ки ҳариф нагузорад ҳуҷумро созмон диҳад. ин ҳолат барои он рух медиҳад ки Мингеса бозиро хуб мефаҳмад ва пеш аз тӯб расидан ба вай медонад чӣ кор кунад. дар навор мебинем ки Мингеса то чӣ дараҷа агрессивӣ мебошад вақте ки пешбинӣ кардан ҳолат дар нимаи майдони ҳариф рух медиҳад. Риас Асизад ҳуҷумро оғоз мекунад. бозингари даста бисёр ҳам поён меравад то ки ҳуҷумро оғоз бахшад. Мингеса бошад ӯро то охир аз қафояш рафта тӯбрабоӣ карда бо як расиш тӯбро ба Бускес ҳаво медиҳад ва ҳамзамон ҳуҷуми хатарнокро барои дастаи худ ташкил медиҳад. ин гуна фишороварӣ бозингарони хатти нимҳимояро аз кори аввалини худ фишороварӣ озод мекунад. ба ғайр аз мушкилӣ доштан бо ҳарифони баландсуръат, Мингеса боз як мушкилоти дигар дорад ки мебояд аз болояш кор кунад. ин гуна қарор баровардани ӯ на дар ҳама ҳолат дуруст мебошад ва якчанд қоидавайронкунии нодаркор инчунин дар канор мекунад ки барои Барса бисёр ҳам хатарноканд. ҳамзамон вай хело ҳам бисёр дар ҷаримагоҳи худ таваккал мекунад. дар ин мавсим хело ҳам бисёр ҳолатҳое буданд ки қариб пеналти ба дарвозаи худ кор мекард. албатта вай ҳоло 21 сол дорад. ӯ вақт дорад ки ҳамаи камбудиҳои худро пурра созад. дар графики мо ҳамаи қоидавайронкунии Мингесаро мебинем. гап сари шумораи фолҳои вай намеравад, гап сари он меравад ки ин фолҳо дар куҷо рух доданд. мавқеъе ки бо квадрат ишора шудааст хело ҳам мавқеъи хатарнок мебошад. инчунин пеналтиро ба дарвозаи худ кор кардааст. дар умум бояд гуфт ки Мингеса муҳофизатгаре аст ки ба тактики Барса рост меояд. ӯ худро хуб ҳис мекунад бо фишори баланд карданаш ки ӯро солҳои дароз дар Ла-Масия омӯзонданд. бозиро хуб мефаҳмад ва суръати хуб ҳам дорад то ки мавқеъҳои кушодро ҳимоя кунад. ӯ мушкилии як бар якро бар муқобили ҳарифон дорад. ин мушкилиовар мебуд агар ӯ дар ягон дастаи дигар бозӣ мекард, аммо фикр дорем худи ӯ болои ин кор мекунад. дар тактикаи бозӣ бо се муҳофизатгари марказӣ Мингеса аз тарафи рост мавқӯъ гирифтааст. мо аз харитаи бозикунии вай мебинем ки аз канори ростро аз ҷаримагоҳи худ то ҷаримагоҳи ҳариф мегирад. вақте ки Барса дар ҳуҷуми позитсионии худ дар нимаи майдони ҳариф аст, Мингеса хеле ҳам баланд мавқеъ мегирад. ин кори ӯ ҳам ба бозингарони нимҳимоя ва ҳам ба муҳофизатгарон озодӣ медиҳад ва омодагӣ ба фишори баланд медиҳад, чӣ гунае ки дар навори қаблӣ ба шумо нишон дода будам. дар натиҷаи гузарондани сол Мингеса IQ-и баланди тактикӣ ва фаҳмиши хуби бозиро соҳиб гашт. мавқеъи ҷойгиршавии ӯ муҳофизатгари канониро озод мекунад то ки вай ба ҳуҷум равад ва хело ҳам қулай барои муҳофизат кардан баъди оне ки Барса тӯбро аз даст медиҳад. дар ҳолате ки тӯб ба канори чап меравад, Мингеса кӯшиш мекунад ки ба ҳариф наздик шавад то ки нагузорад ҳуҷуми худро созмон диҳад ва дар ҳолате ки ба канори рост меояд, кӯшиш мекунад ки мавқеъи кушодро гирад то ки хатти ҳуҷум ҳам кушод шавад. одатан ин мавқеъи ҷойгиршавии Мингеса дар ҳуҷуми позитсионӣ мебошад. ин мавқеъ барои муҳофизатгари марказӣ хело ҳам ҷойгиршавии баланд мебошад. ҳамин гуна ба Бускес дар марказ ва барои дест дар канори рост озодиро таъмин месозад. Мингеса дорои техникаи хуб барои муҳофизатгари марказӣ мебошад. аз ҳудаи назорат кардани тӯб хуб баромада ҳуҷумро созмон медиҳад. партофти дарози хуб дорад ва кор карданаш бо тӯб аз муҳофизатгариаш дида хубтар аст. дар мавқеъҳои танк хуб бозӣ кардан метавонад. вай аз ҳудаи бозӣ кардан дар фишори баланд ба хубӣ мебарояд, чӣ гунае ки бояд интизор шуд аз бозингаре ки дар Ла-Масия тарбия ёфтааст. бозӣ кардан дар дастае ки идоракунии тӯб дар Ла Лига дар сатҳи баланд аст, вай ҳамеша дар ҳуҷум аст. ин хуб аст ки то ҳол ба вай мутобиқ шудан ба темпи баланди бозӣ дар кор аст, чунки на зиёда аз як сол ӯ дар дивизиони сеюм бозӣ мекард. бозӣ бо се муҳофизатгар имконият медиҳад ки вай одатан дар ҳуҷум бошад. инчунин будани Де Йонг ва Бускес дар марказ барои ӯ хело ҳам мувофиқ аст. ин ҳолат яке аз намунаҳои гуфтаҳои болост. мо Мингесаро бо тӯб дар зери фишори баланди бозингари Риал Сосидад мебинем. муҳофизатгар ӯро маҷбур месозад то ки зуд қарор барояд ё ин ки ба Бускес ки на он қадар мавқеи хуб барои қабул кардани тӯб дорад партоф кунад. на
дар ин ҳолат бозингари реал тӯбрабоӣ карда ҳуҷумро оғоз мекунад. Мингеса хатогиро зуд ислоҳ карда тӯбро ба худ бармегардонад. Дорои имкониятҳои зиёд барои хуб кардани худ, бе ин ҳам ӯ аллакай яке аз бозингарони муҳим баҳри нигоҳ доштани тӯб ба ҳисоб меравад. Вай дорои техника мебошад ки ба хубӣ дар даста мувофиқ меояд. Бо хуб кардани баъзе аз сифатҳои худ, вай дар оянда метавонад ба яке аз муҳофизатгарони пурқувват табдил ёбад ки метавонист бо ёрии ӯ ҳуҷумро оғоз кард. ҷойгиршавии ӯ дар мобайни муҳофизатгари марказӣ ва канорӣ бо имконияти гурехтан ба нимаи майдони ҳариф ва дар ҳуҷум кореро анҷом додан нисбат ба муҳофизатгарони дигарро дорад. ҳамакнун мо мебинем ки ин корро ӯ чӣ хел мекунад. Техникаи Мингеса хело ҳам хуб барои идора ва ба ҳуҷум бурданӣ мебошад, дар ҳолате ки дар назди ӯ мавқеи озод зиёд аст. Вай аз тӯб ба он шарте халос мешавад то ки ягон нафарро ба наздаш наорад ва баъдан тӯбро ба нафари дигар медиҳад. Вай хуб мефаҳмад ки дар кадом ҳолат тӯбро ба пеш партояд ва дар кадом ҳолат ба қафо. Мингеса тӯбро аз мавқеи маркази майдон қабул мекунад ва пеши худро холӣ дида ба ҳуҷум меравад. дар ҳолати ба ҳуҷум рафтани ӯ муҳофизатгарони ҳариф маҷбур мешаванд ки сади роҳи ӯ бароянд ва дар ин ҳолат ӯ тӯбро зуд ба дест партоф мекунад. ин гуна кор на ҳамеша метавонад фоидабахш, инчунин метавонад бар зарари худи ӯ бошад, аммо бо доштани техникаи баланд ӯ метавонад боз тӯбро соҳиб шуда ҳуҷумро созмон диҳад. дар ин ҳолат Мингеса ба пеш ҳуҷум карда истодааст, аммо маҷбур аст ки ба қафо баргардад, чунки чор бозингари ҳариф ӯро иҳёта кардааст. ба ҷои оне ки биаросад, Мингеса якду расиш карда тӯбро ба педри партоф мекунад. ҳамин гуна чор бозингари Севилияро пушти худ мегузорад ва ба мақсади аввалинаи худ ҷалб кардани ҳарифон мерасад. Мингеса қарор баровардааст ки рӯи тарафи дарвоза кунад, то ки бубинад ба куҷо ва ба кӣ партоф кунад. ҳамчун бозингари канор вай бисёр ба ҳуҷум пайваст мешавад, нигоҳ накарда ба оне ки на он қадар суръати баланд ва маҳорати олӣ дорад. на ҳама муҳофизатгарон аз ӯҳдаи ӯ бемушкилӣ бароянд. Мингеса сурпризи хуб дар мавсими мушкил барои Барселона аст. нигоҳ накарда ба қомати пасти ӯ, гуфта намешуд ки бозингари намояндаи Барселона бе ба бозингари ҳайати асосии даста табдил ёбад. шартномаи Мингеса то тобистони соли дигар идома дорад. католониҳо метавонанд ки онро боз ба 2 соли дигар тамдид кунанд ва фикр мекунам онҳо низ аз ин истифода мебаранд. ғайриимкон аст ки баъди рафт кардани ҳамаи мушкилиҳои худ Мингеса бозингари ҳамешагии ҳайати асосӣ бошад, аммо бозингаре мисли онро бояд қадр кард ва ҳадди ақал дар даста нигоҳ дошт. ин рафтори намунавӣ дар даври мушкилоти даста бояд барои ӯ як самарае дар ягона дастае ки ӯ бозӣ кардааст бошад. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хайр дар паноҳи Аллоҳ.